дар ҳар як шаҳру ноҳия зерсохторҳои раёсати хадамоти муҳоҷират фаъолият мекунад ки самти корбарии ин сохтор ба дастгирӣ ва баланд бардоштани маълумотнокии муҳоҷирони меҳнатӣ ва муҳоҷирони дохилӣ нигаронида шудааст. роҳбарияти раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Хатлон зимни боздид аз бахши хадамоти муҳоҷират дар ноҳияи Вахш ба кормандон дастур додаанд ки фаъолияти корияшонро боз ҳам хубтар ба роҳ монда сифати хизматрасониро ба муроҷиаткунандагон беҳтар намоянд. дар идомаи боздид роҳбарияти раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Хатлон дар заминаи тақвият бахшидани дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа иқдоми хайрхоҳонаро сомон дода ба аёдати 3 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ ки ҳангоми фаъолият дар Федератсияи Русия маъюб гашта ниёз ба кӯмаку дастгирӣ доранд раҳсипор шудаанд ва ба ҳар яке кӯмаки яквақтаина аз қабили орду равған ва дигар маҳсулоти истеъмолӣ дастрас намудаанд. алиҷон мирзохонов, абдуқаҳор эшматов ва аскар рустамов сокинони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти Вахш ва 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистони ноҳияи Вахш мебошанд ки ҳангоми фаъолияти муҳоҷирати меҳнатӣ дар Федератсияи Русия аз беэҳтиётӣ маъюб гашта дигари соли 2021 аз бемории қалб фавт дидааст. абдуқаҳор эшматов аз соли 2015 бемории бистарӣ аст ва наздиконаш умеди солимии фарзандашонро аз даст додаанд. зимни аёдат роҳбарияти раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Хатлон ба волидайн ва наздикони ин шахсони дорои имконияти маҳдуд изҳори ҳамдардию таслият карда қайд доштаанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ҳамеша пуштибонӣ аз чунин оилаҳо мекунанд ва барои беҳдошти рӯзгори онҳо ҳамеша кӯмаки худро дареғ намедоранд. Абубакр Шокаримов, Беҳрӯз Сайдалиев, Намузали Эргашев, Ахбор аз ноҳияи Вахш.